салому вақт бахайр. Хабар аз Хатлон бо Сабрина Исаевали манзури шумо. имрӯз 28 январи соли 2026 таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. машварати кории пешвои миллат бо роҳбарони сохтору мақомотҳои низомӣ ва ҳифзи ҳуқуқ 22 миллион сомонӣ зарари молиявӣ барқарор шуд. беш аз $500 миллион гардиши умумии мол дар минтақаи гумруки Хатлон. шарҳи бештари хабарҳо. 28 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони сохтору мақомотҳои низомӣ ва ҳифзи ҳуқуқ машварати корӣ доир намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба супоришҳо аз паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба парлумони кишвар ба маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба натиҷаҳои соли 2025 ва вазифаҳои барои соли 2026 таваҷҷӯҳ зоҳир намуда доир ба иҷрои саривақтӣ ва босамари онҳо дар назди роҳбарони сохторҳои дахлдор вазифаҳои мушаххас гузоштанд. имрӯз 28 январ нишасти матбуотии раисати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон баргузор гардид. дар ин нишаст сардори раисат Шараф Аваззода зикр кард, ки дар давраи ҳисоботӣ дар 154 ташкилоту муассисаҳои тафтишу санҷишҳои молиявӣ гузаронида шуда беш аз 22 миллион сомонӣ зарару камбудиҳои молиявӣ ошкор гардидааст. дар ин давра 228 ҷинояти коррупсионӣ ва иқтисодии хусусиятҳои коррупсионӣ дошта ошкор шуда маблағи зарар беш аз 4 миллион сомониро ташкил додааст. дар соли 2025 гардиши молии умумӣ дар минтақаи фаъолияти раисати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Хатлон ба $538 миллион амрикоӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли гузашта $5 миллион зиёд мебошад. дар ин хусус дар нишасти матбуотии раисати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Хатлон иттилоъ дода шуд. ҳалимзода Ирач, сардори раисати минтақавии гумрукӣ дар вилояти Хатлон иброз дошт, ки аз ҳаҷми умумии гардиши мол $273.2 миллион ба воридот ва $257.6 миллион ба содирот рост меояд. ҳамзамон дар соли ҳисоботӣ воридоти баъзе молҳо нисбат ба соли гузашта коҳиш ёфтааст. хабару гузоришҳои бештарро аз сомонаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон дастрас намоед.